чорабинии идона бахшида ба 32-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Нав бо ташрифи волидон ба қисми ҳарбии 45045 Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. ҳайати намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия, инчунин хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба табрики хизматчиёни ҳарбӣ омада суханрониҳо намуданд. зимни баромади масъулин қайд гардид ки дар таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нақши сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон басо бузург аст ва дар кӯтоҳтарин муддат артиши миллӣ ба дарвозаи оҳанини давлат ва сипари боэътимоди он табдил ёфтааст. бо дастгирӣ, бо кӯшиш, заҳмат ва ҷонфидоии пешвои муаззами миллат имрӯз мо мегӯем сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ин артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 18 аллакай декабри соли 1992 ташкил шуд. сарбозони шуҷои ватан, мо мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия, махсусан модарон имрӯз тасмим гирифтем ки шуморо бо рӯзи артиши миллӣ табрик намоем. дар давраи 32 соли таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин қадар барои шумоҳон шароитҳои хуб муҳайё гардидааст. чӣ хеле ки қайд кардан бояд имрӯз шумо содиқона ба ватан бояд хизмат намоед. ман ҳаминро қайд карда ҳастам ки муҳтарам Вализода Хуршед дар тамоми иду ҷашнҳо муҳтарам раиси ноҳия Вализода Абдуқодир омада аз ҳолу аҳволи ин сарбозон хабардор мешаванд, дидан менамоянд, бо онҳо ҳама вақт суҳбатҳо менамоянд. من همه افسران رو به روز 32مین سالگرد تأسیسیابی ارتش ملی تبریک و تهنیه نموده و آنها از نام کل مادران میخواهم که همه وقت افسر شجاع وطن مرزی بوم تاجیکستان را با سری بلند حمایت نمایند و نگذارند که گردی هم باشد به همون سرحد تاجیکستان به سرحد همون گرد آمده آلوده شود. نگذارند همه وقت در کجای باشند افسران ما زیرک و دانی و هوشیاری را از دست ندهند. افسران میخواهم همه وقت با سری بلند در خدمت سربلند باشید و با سری بلند به نزد مادر آمده. مادر جان، من قرض فرزندی خودم را در پیش وطن اجرا کردم، گفته با سری بلند به نزد مادران. من از نام کلی مادران، کلی افسرانی که امروز خدمت مرز بوم را به جا آوردند و آنها پیش از من تنصیحاتی عمری دراز در کارهایشان پیشروی میخوام که همه وقت سربلند با دل صاف با سری بلند خدمت را به پیش برند. дар қисми тантанавии чорабинӣ аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, роҳбарияти қисми ҳарбии 45045, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав ба як қатор афсарону сарбозон барои хизмати шоиста ба халқу ватан ва ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлату миллат сипосномаю ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ватан содиқона хизмат мекунам. модарон низ дар навбати худ анвои шириниву кулчақандҳо ва дигар нозу неъматро ба хизматчиёни ҳарбӣ тақдим намуда, ба фарзандони бонангу ори кишвар ки ҳоло хизмати ҳарбиро ба ҷо оварда истодаанд, барору комёбӣ ва қудрату тавоноӣ таманно карда аз шароити фароҳамгардидаи сарбозон дар қисми ҳарбии 45045 боздид ба амал оварданд. جان به سپاری کم است، هم به خاکی وطن سر به گذاری کم است. در بهای وطن ره به ره و کو به کو، همه دشت و دمن لاله و کاری کم است. وطن عاطفه جان است، وطن داری از ایمان است. وطن عاطفه جان است، وطن داری از ایمان است. بادا
نام پاکی وطن آیت خودشناسی به صفای وطن به کس و ناشناسی در تمامی حیات به پیش اهل عالم من نکنم اصلا شکوه و ناسپاسی بادا پرافشان پرچمی ننگر سجده بیارم بر خاک و سنگر باشی گل افشان سبز و درخشان ای وطنی جان تاجیکستان وطن از ما طلب دارد متانت از اجدادان وطن بر ما امانت وطن از ما طلب دارد متانت به نام پیشوا سوگند یاران نسازم بر وطن اصلا خیانت وطن عاطفه جان است وطن داری از ایمان است وطن عاطفه جان است وطن داری از ایمان است بادا پرافشان پرچمی ننگر سجده بیارم بر خاک و سنگر باشی گل افشان سبز و درخشان ای وطنی جان تاجیکستان ای وطنی جان تاجیکستان ما صدیق نغزیبک از ناحیه تاجیک‌آباد همه روزی ایدی ارتش ملی یعنی سالدار بچه‌ها اومدیم که یک تبریک کنیم از جای قسمای جای خواب جای سنچست حاجت خانم همه غیر اوقاتی شناس شدیم شرایطاشو به نهایت مغز یگان کمبودی و این 45 را مونه دیدیم پسر ما یک 18 در اومده با اختیار خودش به عسکری اومد 1 سال میشوه یگان کمبودیش ندیدیم شیرانه یک بار جواب کردن رفت یک 10-15 روز خونه ایستاد بوین اومد خیلی خدمت کرده است ما امروز اومدیم دیدیم در این معرکه سیاسی اشتراک کردیم سخت قبول کردن کماندی رو شیرانه تنجی امونی شیرانه امید وحدت شیرانه استقلالیت کردن در کار همه دعوت داریم این بچه‌های هست نیست بیان خدمت کنن давлатзода муҳаммад рабонӣ мебошам аз ноҳияи кушониён тақрибан 1 сол мешавад ки ман хизмати модар ватанро дар қисми ҳарбии 45 кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон адо намуда истодам дар ноҳияи шаҳри нав хизмати мо бениҳоят хуб аст шарту шароит бо хӯрок бо ҳама чизҳои зарурӣ мо таъмин ҳастем ва ман даъват менамоям ҳар он нафароне ки мехоҳанд хизматро адо намоянд омада бо як сари баланд бо як боварӣ хизмати модар ватанро адо намоянд чунки дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар моддаи 43 он дарҷ гардидааст ки ҳифзи ватан ҳимояи манфиатҳои давлат таҳкими истиқлолият амният ва иқтидори мудофиавии он ин вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон як қарз дорад яъне қарзи шаҳрвандии он ин хизмат намудан ба ватан ба модар аст ва барои ман боиси ифтихор аст ки ман пас аз хатми донишгоҳи худ бо ихтиёри худ омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда хизмати модар ватанро адо намуда истодаам ман сарбози қатори акобиров амрулло аз ноҳияи нуробод мебошам алон дар ноҳияи шаҳри нав хизмат менамоям ман бо ихтиёри худ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ омадам ки қарзи шаҳрвандии хешро адо намоям чӣ тавре ки мебинед дар ин қисми ҳарбӣ шароитҳои зарурии сарбозон хеле хуб ба роҳ монда шудааст
дар идома аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи шаҳри нав, чорабинии ҳарбӣ ва тандурустии ватанпарвар ва мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла тирпаронӣ аз силоҳи пневматикӣ, бозии шашка ва шоҳмот, дастхобонӣ, турниккашӣ ва волейбол байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва сарбозони қисми ҳарбии 45045 Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида ба ғолибони мусобиқаҳо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. Сипас ба хизматчиёни ҳарбии ин қисми низомӣ дастархони идона ороста аз анвоъу шириниҳои тақдимнамудаи волидон тановул карда бо сарбозон суҳбатҳо дойра намуданд. чорабинии фарҳангӣ ки аз ҷониби намояндагони шӯъбаи фарҳанги ноҳия таҳия гардида буд, ҷиҳати хушҳолии сарбозон ва хотирмон гузаронидани 32-мин солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон манзури иштирокдорон карда шуд. Canı ziya